салом алайкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо нишон медиҳем ки чӣ хел шумо чекое ки iMagazine харид мекунед пул кор кунед. вақте шумо iMagazine-ои Россия чек мехаред, метавонед шумо мусурда напартоену рӯи ҳамун чектон пул кор кунед. Play Market медароем, дар ҷои поиск менависем круто ва поиск метиҳем. программае ки биромад установид мекунем. ман установид карагиам. баъд открит пахш мекунем. вақте ки ба программа дохил шуден, инҷа дар подсказкаҳо мебирояд, пропустид мекунем ҳамаша ва дар инҷа интихоб мекунем к приложению. продолжить пахш мекунем ва мо бояд дар ин программа регистратсия кунем. барои ин медароем меню ва интихоб мекунем войти в профил. инҷа дар регистратсия интихоб мекунем. дар полия якум номтона менависем. дар полияи дуюм боша парол. дар полияи сеюм парола як бор дига мезанем. дар полияи чорум боша электрони поштатона менависед. дар инҷа бошад ваш номер телефона, номерои телефонтона менависем ва мужской интихоб мекунем. баъд инҷа дар рӯз, моҳ ва соли таваллуди худатона интихоб мекунем. сахранид пахш мекунем ва инҷа дар пригласидни код ҳастай. коде ки дар рӯи экран мебинед, дар намиҷа менависен. ҳозир ман мефаҳмонам ин код барои чӣ дар кор. хоб, кода менависем. баъде ки кода навистен, инҷа дар галочка мемонен ва интихоб мекунен создат аккаунт. баъде ки создат аккаунт пахш карден, шумо дар номерое ки навистен код мебияд. ҳамун кода подтвердид мекунен. баъде ки подтвердид карден, промой программада дохил мешавад. ҳозир ман инҷа дар создат намекунам, барое ки ман дар уже профил ҳастай. ҳозир ман профили худам медиром ва пулкоркунӣ ва пулгирия ба шумо нишон медиҳам. ва чӣ хеле ки мебинед, ман профили худам диромадам 529 балл кор карагиам. инҷа дар бародаро ду роҳи пулкоркунӣ ҳастай. якташ айчекое ки iMagazine харид мекунен, сканировать мекунен ва шумо да балл метиҳад. дуюм роҳуш бошад, дӯстотона, шиносотона вақте ки даъват мекунен ҳамин программада ва ваё через пригласидни коди шумо диромада регистратсия кардан, ба шумо 150 балл метиҳад. чӣ хеле ки ҳозир ман гуфтам, код барои ҳамин дар кора, пригласидни код. барои ин кода дидан интихоб мекунем. ай тарафи дасти рост чӣ хеле ки одамчае диден, ҳамуда пахш мекунем ва чӣ хеле ки мебинен, инҷа да ваш пригласидни код ҳастай. ини ҳар кас ҳар хел мешавад. метавонед через WhatsApp даъват кунед ё ки ягон программаи дига. акнун ман ба шумо пулкоркунӣ айчека нишон медиҳам. барои ин интихоб мекунем. ай тарафи дасти чап значока интихоб мекунем ва чеки ки харид кардем сканировать карда мегирем. хоб, баъде ки сканировать кардем, инҷа историяда медироем ва чӣ хеле ки мебинем, ваш чек обработан. мақсад чеки шумоя проверка мекунанд дар мобайни якчанд соат ва ба шумо балл метиҳанд. ва чӣ хеле ки гуфтам, через пригласидни код
150 балл метия. ҳозир ман шумода нишон метиҳам. одамое ки дромада через коди ман регистратсия кардагиянд. ина бонус за приглашение 150 балл. метавонед шумоям пул кор кунед, ҳам ай одамои даъват кардагитон, ҳам ай чекҳои магазинатон. хоб барои пул гирифтан чӣ кор мекунем? ҳозир ман шумода тарзи пулгириша нишон метиҳам. медароем қисми денги ва иҷода мебинем ки пулое ки шумо кор карден метавонед дар картаотон гирен ё ки дар номерои телефонатон. дар номерои телефон ай 3000 балл зиёд гирифта мешавад, дар карта боша ай 500 балл зиёд, яъне 50 рубл. хоб ҳозир ман ай 500 балл боло дорам, барои ҳамин дар картаи Сбербанк мегирам. интихоб мекунем денги на карту. иҷода боша дар ниҳояи картатона пур мекунем дар ҳамин полия. дар полияи якум рақамҳои шоти картатонро менависем. рақамҳои картатона не, рақамҳои шоти карта ӯ дига хел мешавад. 20 рақамай ҳамон рақамҳое мечинем. дар полияи дуюм боша бик менависем. ин як 9 рақама номер ай банкай. ини ҳар як банк дига хел мешавад. хоб ман ай банки хидмат менависам. дар полияи сеюм бошад ному насаби одами мегифтагӣ, яъне ному насаби худатона менависед. дар полияи чорум бошад номерои картатона, ҳамон номерое ки дар рӯи карта навистагиай. 16 рақама мешавад ба фикрам. ҳамона менависед. хоб баъде ки полияҳоя пур кардед, як бор дига проверка мекунед. баъде ки ҳама даниҳо то'г'ри бошад, сохранид дание мекунед. бародаро, вақте ки шумо даниҳотонро сохранид карда рӯӣ карден, ӯво проверка мекунанд ва дар мобайни як чанд соат ё як чанд рӯз пули шуморо мегузаронанд. бародаро, пул дар ҳақиқат мегузарад. ин программа ягон фанду фиреб нестай. пули шуморо 100% метиҳад. ва ин буд имрӯза видеои мо дар бораи пулкоркунӣ. агар видео маъқул шуда бошад, ҳатман лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ай пеш видеои бозур ҳастай дар бораи пулкоркунӣ, ҳар хел программаҳо. барои ҳамин ҳатман дар канал подписатсия кунед ва зангулачае ки меброяд пахш кунед, то ай видеоҳои нав бехабар намонед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр.